дуруд тамошобинони азиз, мухлисон ва ҳаводорони барномаҳои ҷолиби телевизиони варзиш. Ин дафъа ба суҳбати ошкоро дар доираи барномаи Сирино гуфта мо даъват намудем мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, мутахассиси чемпионпарвар, устоди Анвар Юнусов, Мавзуна Чорӣ ва Баҳодур Усмонов, устод Мирзо Шамсиев. Устод, хушомадед мегӯям шуморо ба телевизиони варзиш. Чӣ тавр баҳо медиҳед ҳунарнамоии варзишгарони тоҷикро дар бозиҳои осиёи Ҳанҷоу? баҳои олӣ. Барои чӣ? Барои он ки чемпионам ҳаст, призёрам ҳаст. Значит, ду рахат бо Олимпии 2024 ҳаст. аз миёни ҳамон қадар муҷзанон ҳамагӣ ду медал магар кам нест, хусусан аз миёни шогирдони шумо танҳо Миҷигона Самад ва медал ба даст оварду халос. Оянда мо дар соли 2024 моҳи феврал март, баъд моҳи маю июн бо дута мусобиқа дорем барои гирифтани рохат барои Олимпиада. ва кӯшиш мекунед ки ҳамон ҷо рохат ба даст биёред, дуруст? суоли асосӣ дар ин аст ки ҷоизадори чемпионати ҷаҳони охирин яке аз шогирдони муваффақи шумо Баҳодур Усмонов дар бозиҳои осиёӣ дар рақобати аввалаш аллакай шикаст хӯрд. ино чӣ тавр шумо метавонед арзёбӣ кунед, чӣ тавр метавонед фаҳмонед ки Баҳодур мағлуб гардид дар рақобати аввал, дар ҳоле ки ҷоизадори чемпионати ҷаҳон аст? Якум жеребьевкае ки сохтан одамое ки дар чемпионати ҷаҳон якум, дуюм ва сеюм ҷо гирифтагӣ буданд, ҳамаша як ҷо партофтанд. баъд боксёри Казахстон ки мо қатиш баромад кардем, мо вайда бой надодем. Якумаш барои чӣ? Дуюм раунд ба доварӣ ки дар ринг доварӣ кардагӣ буд, нохак беасос нокдаун ҳисоб кард. ҳамин хел дуюм раундаш рафт. Но сеюм раунд ба агар ки беғарзи якум нокдаун Баҳодур задагӣ буд, дуюмаш агар ки мезад, мо мегирифтем ҳамон бой. яъне ки аз ҷониби довар ноҳақӣ ба миён омад ва ҳамин тариқ мо мағлуб гардидем, дуруст? аммо дар мусобиқаҳои гуногун шумо аз доварӣ бисёр шикоят мекунед. чӣ иллат аст дар ассотсиатсияи байналмилалии бокс, дар федератсияи байналмилалии бокс ки ин қадар иштибоҳҳои доварон зиёд ба назар мерасанд? хусусан дар бозиҳои Олимпии Токио Баҳодур дар рақобати дуюм муқобили варзишгар аз Ӯзбекистон қозмӯӣ намуд, мағлуб гардид. шумо дарҳол дар телевизион пас аз рақобат гуфтед ки довар ноҳақӣ кард, мо мағлуб нагардидем. ҳозир чанд сол шуд ки ҳамин хел доварое ки ноҳақ кор мекунанд, боксёро страдают мегӯянд ба забони рус. азият мекашанд. азият мекашанд. барои чӣ чунин сурат мегирад? ина 1988 сол ҳамин кор рафта истодааст. баъди Олимпиадаи Сеул ҳамон ҷода довароям ноҳақ кардагӣ буданд, баъд бисёр нокаут шудагӣ буд. бокса ҳамин хел бироварданд ки ай программаи Олимпӣ мегирем гуфтагӣ буданд. агар тарзи системаи довариро иваз накунед. ҳамин хел шуд. баъд 1989 сол якум маротиба дар чемпионати СССР дар Бишкек ҳамон ҷода якум маротиба ҳамон системаи электронияро ташкил кардагӣ будам. ҳамон вақт ман дар Москва 2 сол хондагӣ будам дар мактаби олӣ. мо командировка доштем Бишкекба. дар Бишкек роҳбари мо гуфт ки ҳозир нигоҳ кунедтон мега, мешинедтон ҳар як боя худатон доварӣ мекунедтон, алоҳида беғарзе ки доварое ки боксо нигоҳ мекунанд. мо шиштем 100% шудагӣ буд. баъд роҳбари мо гуфт ки гӯш кунедтон мега, оле чанд вақт мегузарад, одамое ки доварӣ мекунанд
ҳамин хел кор мекунанд ки кира мехоҳанд ҳамин боксёрро бебаранд. ҳамин хел шуд. сол ба сол безеб шуда рафта истодааст. пас ягон тағйирот ба вуҷуд нахоҳад омад дар ассотсиатсияи байналмилалии бокс ки феълан роҳбарияти он иваз шудааст, магар ҳамон системаи кортҳои довариро боз барқарор нахоҳанд кард? ҳозир ҳамин хел гап ҳаст, но мана ҳозир мусобиқаҳои охирон рафта истодааст. ассотсиатсияи бокси ҷаҳон наметавонад кора бурдан. барои чӣ? барои гирифтани роҳхат ҳозир международный олимпийский комитет худашон ташкил карда истоданд. барои ҳамин доварое ки доварӣ мекунанд ва ё намегӯям ки пули бисёр мегиранд, но нохақӣ бисёр мобайни худашон. сабаб дар ҳамин ҳам ҳаст ки доварон байни ҳам маслиҳат мекунанд ки ман варзишгари кишвари туро дастгирӣ менамоям, вақте ки ту ба ҷои ман нишастӣ варзишгари кишвари маро дастгирӣ намо. ҳамин тавр ҳаст? ҳаст. дуруни доваро ҳамин хел корҳо ҳастанд. аммо боз чӣ омилҳо мешавад ки тарафкашӣ аз ҷониби доварон дида мешавад? дар суҳбати пеш аз барнома вақте ки мо омодагӣ медиҳем шумо гуфтед ки камбудии мо дар ҳамин ҳам ҳаст ки мо дар конфедератсияи бокси байналмилалӣ намоянда надорем. ҳамин гапам ҳаст. надорем. дар конфедератсия на осиё на байналмилалӣ мо надорем. агар бошад чӣ бартарӣ медиҳад? ҳамон ҷода одамое ки дар конфедератсия мешинанд мобайни худашон як забон мешаванд, баъд якдигарро ҳурмат мекунанд. ба ҳамин сабаб метавонем камакак ба дигар давлатҳо рост шудан. фаҳмо. аммо шумо ҳол ҳам бар ҳамон фикр ҳастед ки Баҳодур Усмонов ноҳақ мағлуб гардид дар бозиҳои Олимпии Токио? аммо довари олимпия аз Тоҷикистон Мансур Муҳиддинов бар дигар ақида аст. ба фикри ӯ ки 100% варзишгар аз Ӯзбекистон ғалаба ба даст овард. чӣ фикр доред? ҳар як кас фикри худаша дорад. якум дар ринг боксёр медонад буридам ё ки бой додам. баъд секунданте ки секундантӣ мекунад ваям мебинад, медонад ки бурид ё ки набурид. ай якум раунд ки мо сар кардем, ман ба гуфтам ки бой дода истодааст. баъди якум раунд чӣ хел бой дода истодааст? 4-1 ё ки 5-0 гуфтанд. ман гуфтам ки бахадор моро хурда истоданд. бурдагӣ раунда усу бурдан. барои ҳамин камакак ҷанг карда ису дуюм сеюм раундам ҳамин хел рафт. фаҳмидем ки моро ба забони урусӣ мегӯянд сливают. ва ҳолати қариб ки монанд ба ҳамин дар чемпионати ҷаҳон рух дод бо Баҳодур. дар чемпионати ҷаҳоне ки ӯ дар даври нимниҳоӣ барои баромадан ба финал муқобили варзишгар аз Муғулистон хозмоӣ намуд. он ҷо низ шумо такя ба он кардед ки боз доварон нодуруст ҳисоб карданд имтиёзҳоро. иҷода ихел ё ки 3-2 усу рафтанаш дар кор буд, ё ки 3-2 тарафи мо рафтанаш дар кор буд. инам мегӯем равни бой. ҳозир мана баъди бозиҳои Осиё Монғол қапиданд ба допинг. яъне ки дар ҳамон рақобат ҳам зери таъсири маводи допингӣ будааст. Кӣ медонад? ва ё худашон медонанд. фаҳмо аст. пас ягон тағйироти куллӣ ба вуҷуд хоҳад омад дар соҳаи доварӣ бахусус бокс дар ояндаи наздик? агар ки федератсияи байналмилалӣ ҳамин корро ба назар гиранд, ба доварое ки доварӣ мекунанд, инҳоро ҷидо карда нигоҳ карда бироварданашон дар кор. барои чӣ? ман нигоҳ мекунам аз 1900 чандум соло довароро
ҳами хел бисёр иваз карда истодан. Одаморо мебинам ки дар бокс тамоман ва ё иштирок накардагӣ одамо. На муштзан гузаштагӣ, на мураббӣ гузаштагӣ. Аммо тасодуф довар мешаванд. Ихело каман одамое ки ай бокс баромадагӣ. ин яъне ки иллат ва камбудӣ аст. Камбудӣ ҳамин. ва дар умум мо рӯзи сабти барнома рӯзи истироҳатӣ аст дар тамоми қаламрави кишвар, чунки рӯзи конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Аммо вақте мо бо шумо тамос кардем, шумо гуфтед ки саҳар машқ дорем, пас аз нисфи рӯзӣ, бегоҳи рӯзӣ боз машқ дорем. дар машқҳои шумо истироҳат гуфтани гап нест? Нест. Ина неделни цикл мегӯянд, мезоцикл мегӯянд. Ина як рӯза агар ки мо манъ кунем ай машқ дур мешавем. Як чиза намефаҳмад боксёр. Ман худама мехӯрам барои ин ки ҳамон рӯз ҳамин чиза надодам. шумо дар як ҳафта як рӯз танҳо истироҳатӣ доред, рӯзе ки ҳаммом мераванд варзишгарон. рӯзи якшанбе ва рӯзи панҷшанбе баъди обед. То обед якта машқ дорем. аммо пас аз нисфи рӯзӣ ба ҳаммом мераванд. он ҳам рӯзи истироҳатӣ нест, як машқ ҳатман ҳаст. аз давраҳои машқкунии шумо худатон ҳамин тавр буд? системаи омодагии варзишгар ё чун шумо варзишгар будед, аллакай шакли омодасозӣ ва тарзи омода кардани варзишгарони касбӣ тағйир меёбад, боз ҷузъиёту дигаргуниҳоро илова кардед? вақте ки кор мекунед, мехонед, мефаҳмед ки як рӯз дар як машқ камай. Не, ман гап сари он намерад ки як ё ду машқ. Ман розӣ ҳастам ки ду машқ қабул аст, аммо соли навиро ҳам дар толор ҷашн мегиред то ҷое ки ман шунавидам. Гоҳ ҳамин хел мешавад. чӣ зарур? Як машқи як рӯзи соли навӣ чиро иваз карда метавонад? соли навам мегзарад, рӯзи таваллудам мегзарад, рӯзе ки машқ дорем фарқ надорад. ид ё ки кадом рӯз. ҳамон рӯзҳое ки шумо таъин мекунед, пас тамоми гурӯҳи варзишгарон ҷамъ мешаванд дар толор? ҳамаш не. ҳамаш намебиёяд. но одамое ки мехоҳанд натиҷа додан, орзу доранд дар варзиш ягон натиҷа додан, ино мебиёянд. дар бозиҳои олимпии Токио мусобиқаи боксро на ин ки ассотсиатсияи байналмилалии бокс, балки кумитаи байналмилалии олимпӣ гузаронд. бинобар мушкилиҳое ки дар иба вуҷуд доштанд, мушкилиҳои молиявӣ, қарз, нофаҳмиҳо дар сатҳи роҳбарият. барои мураббиён ва варзишгарон ҳамин баргузор кардани мусобиқа аз ҷониби кумитаи байналмилалии олимпӣ ягон таъсир расонд ё на? таъсир расид. чӣ гуна таъсир? бисёр. ҳамон вақте ки боксёро бокс мекунанд, доваррои нохаки доварро мебирояд, хоҳед нахоҳед. акнун соли 2024 дигарбора боз ассотсиатсияи байналмилалии бокс баргузор менамояд. бовар доред ки беҳтар мешавад? Не. ҳозир мана бозиҳои осиё гузашт, баъд бозиҳои европа гузаштагӣ буд. тренерҳои европаро дидагӣ будам, пурсидагӣ будам ва ё нохақи довараро бисёр нишон доданд. яъне ки ҳоло ҳам рӯ ба беҳбудӣ нашудааст дар ҳамин самт? якум одаме ки дар мо кор мекунад, ё ки вай гимнаст, ё ки вай варзишгари сабуқ, вай бокса намефаҳмад, доварии бокса намефаҳмад. все равно одамое ки дар бокс иштирок карданд, доварро ҳамино кора мебаранд. значи роҳбара мемонанд, доварӣ кардан главный судья мегӯяд. главный судья ҳама кора дасти худашда мегирад. киро ҷо мондан, барои ҳамин гуфта истодам ки жеребёвкаи европа ба ҳамин хел гузашта будааст. и мана дар бозиҳои осиёам ҳамин хел гузашт, жеребёвкаи нохақ. ва ё нигоҳ накардан, мировой рейтинг буд. дар мировой рейтинг ба хадур ҷода буду, барои чӣ ва ҳамаша якҷо партофтанд.
аммо қорапартои куркурона бояд набошад, дуруст? Бояд ки аз вобаста ба радабандӣ, яъне ҳамон рейтинге ки варзишгар дорад, варзишгарони беҳтарин як тараф на, балки аз як тараф муқобили варзишгарони заифтар бояд ки дар марҳилаҳои аввал рӯбарӯ шаванд. Дуруст? ва ёро ихел якум баъд охирон мобайн монданашон дар кор буд. фаҳмост. омодагиҳо чӣ тавр ҷараён доранд дарон барои ду мусобиқаи интихобии бозиҳои олимпӣ? ина ояндада мебинем. Но мо ба хадур қатъи нигоҳ накардем. ҳама вақт ман ба хадурда мегӯям ки ба хадур мо ба фарқ надорад ки якум ҷода буд ё ки охиронда буд, ҳамаш қатъи биромада кор кардан дар кор. Якум техникаи тактики мо ҳозир кор карда истодем, метавони любой кас қатъи биромада кор кардан. дуруст аст. дар фазои бокси байналмилалӣ тағйироте куллӣ ба вуҷуд омад. роҳбарияти ассотсиатсияи байналмилалии бокс иваз шуд. бахусус роҳбари ин ташкилот Умар Кремлёв таъин гардид. бо иваз шудани роҳбари ин ташкилот гӯем ягон таъсир ба бокси Тоҷикистон расид ё на? Расида истодааст. хоб чӣ тағйирот? мусобиқое ки ҳозир гузаронда истоданд, ду мусобиқа гузаронд. ду шоми бокс. Ояндада бо мешавад. боз гуфтед ки як намояндаи ассотсиатсияи байналмилалии бокс ба душанбе омада боз корбарӣ карда истодааст. ин кас Эдуард Викторович гуфтаги Кравцов ва роҳбари менеҷери бокси Россия. ҳамин кас қатъи мо кор карда истодем. омадагӣ буд, боксёрои тоҷикоро нигоҳ кард, баъд чӣ хел мусобиқа гузашт, ҳамина баъд ба ход дод. ояндада ин хел намешавад гуфт. боксёрое ки рейтинг ба даромадагӣ, ба рейтинг кор мекунем. яъне ҳамон нуктае ки ман пештар ба шумо иброз доштам, розӣ ҳастед ки барои баъзе аз варзишгарони мо рақибони нисбатан сустар интихоб овардагӣ буданд. ин хел намешавад оянда. рақиби баҳодур ҳам суст буд ё на? суст набуд. аммо ӯ муштзани касбӣ набуд. ман зимни омӯзиш дидам ки ӯ варзишгари риштаи муайтаи аст, на? ҳозир мегӯям 2019 сол вақте ки Бахадур чемпиони Осиё шудагӣ буд, инам чемпиони Осиё шудагӣ 2019 сол. ҳамон сол вай бокс ба 10 бои касбӣ дорад. хоб 10 бои касбӣ дорад. баъд то 2019 сол вай дар муаттай, баъд дар кикбокс иштирок кардагӣ, то 200 бой доштагӣ одам. баъд як қоида ҳаст, қоидаи 4 раунд мегӯянд дар бокси касбӣ. яъне ҳамина мо Бахадур ба фаҳмода будам. Бахадур гуфтам, агар ки то 4 раунд ягон ҳодиса шавад, ё ки қош дарид, довар мебинад, ё ки духтур мегӯяд ки боксава иваз мекунем, ё ки поҷак даст маиб мешавад, ё ки поча маиб мешавад, ҳамон вақт и бокса ҳисоб намекунанд. барои ҳамин якум раунд ба ҷигари тайландца задагӣ буд и рафт. бозӣ карда дигар наздик нашуда кор кардана сар кард. баъде ки гонг задагӣ будан омад, мегӯяд ки метавонам ман вая задан. ман гуфтам ки зан аввал 4 раунд ина нигоҳ накун гуфтам. ягон кас маиб шудагӣ не, метавонӣ ғалтондан. баъд дуюм раунд сар карда ғалтондана сар кард. дар равни шоми бокс дигар рақобатҳоро тамошо кардед ё танҳо таваҷҷӯҳ ба шогирдон доштед? нигоҳ кардагӣ будам. қовозмои Давлат Болтаевро чӣ тавр баҳо медиҳед ва рақиби ӯро? рақибои ваё суст овардагӣ. ҳоло суст бовар кунед, ин калима каме рост намеояд. аз ҳад суст.
чунон ба назар мерасид ки рақибаш умуман аз бокс бархурдор нест. Давлат ҳамин чизро ҳис мекард, барои ҳамин зиёд намезад рақибро. Барои чи ҳамин гуна варзишгарон интихоб мекарданд барои рақобат кардан? Сабабаш яке ҳамин ҳам аст ки ҳавасманд ҳастанд варзишгарон ки то 15-20 рақобат бо сифр бохт раванд, яъне ки бохт накунанд, ҳамин рекорди худро вайрон накунанд. ҳамин сабаб шуда метавонад? Метавонад. Баҳадур Қатӣ мо якум бо як зарондагӣ будем дар бокси касбӣ 6 раунд. ҳамон одаме ки мо якум биромадагӣ будем вай чемпиони ҷаҳон, мана хеле ки ҳозир баҳадур шуд, ҳамин хел одам буд. Минаев Қатӣ биромадем, 6 раунд зада бурида омадем. Не, ман гуфта нестам ки дар умум варзишгарони суст интихоб мекарданд, аммо танҳо дар ҳамин шоми бокс. Гуфта истодам, барои он ки бировардан боксёра бировардан ба ринг, чанд раунд ҳаст, ҳамон раундоро кор кардан дар кор. Одамое ки овардан, иноро примеру мана Узбекистон ба мо метавонем муроҷиат кардан. Мо ба боксёр, кадом боксёр дар вазни примеру 92 кило метавонед равон кардан. ва ё нигоҳ мекунанд барои сум киро равон кунем. Боксёру тоҷикода ёрдам тем. Ёрдам метиҳанд чӣ хел? Мебирояд, як раунд кор мекунад ё ки 3 раунд кор мекунад, бой дода сума гирифта меравад. Хел кор ҳаст. Но ман гуфтам ки Кравцов гуфтагӣ буд ки ин хел кор дига намешавад. Барои чӣ? Рейтинг хати кор мекунанд. Рейтинг одамое ки ҳақиқат бокс мекунанд, дар мусобиқаҳо иштирок мекунанд, ҳаминоро рейтинг ба мо монда, баъд сар мекунанд дига хел кор. Дар баробари тағйирот дар Ассотсиатсияи байналмилалии бокс, тағйирот дар Федератсияи миллии бокс ҳам ба вуҷуд омад, роҳбарият иваз шуд. Пас аз тағйир ёфтани роҳбарият мо як мусобиқаи бисёр бошукӯҳро дидем ки ном бурда мешуд ки чемпионати ҷумҳуриявӣ аст. Аммо шумо гуфтед ки чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон набуд он. Манад ба наздикӣ мешавад. 29 ноябр то 4 декабр. Чӣ тавр баҳо медиҳед кори федератсияро айни замон? Ҳамин хел ҳозир нақш шуд ки баҳои олӣ. Агар шумо гуфтед ки ҳамин тавр давом ёбад, бо эҳтимоли зиёд бокс дар Тоҷикистон ба маротиб бокси Тоҷикистон бо баландтар мешавад. Дар Олимпиада мана 2012 сол мо охирон маротиба медал гирифтагӣ будем. Хоб. Ояндада орзуи боксёри Тоҷикистон, орзуи мураббиён дар Олимпиада медал гирифтанд. Аммо намедонам айни замон вазъияти толори машқии шумо чӣ тавр аст, аммо расо 1 сол, 1.5 сол пеш аҳволаш чандон хуб набуд. Ҳоло беҳтар шудааст ё на? Беҳтар шудагӣ. Барои чӣ? Ҳозир ҳар як мусобиқае ки мо дорем дар ҷаҳон, бачаҳои мо иштирок мекунанд. Ва машқро бахусус дар толори шум мегузаранд. Дуруст? Дуруст. Аз миёни собиқ шогирдони муваффақи худ ки феълан дар Тоҷикистон нестанд, бо кӣ дар тамос ҳастед ва кадомашон корномаи варзишиашонро давом дода истоданд, кӣ корномаи варзишиашро ба анҷом расонид? Барои мисол Анвар Юнусов, то ҷое ки медонем корномаи варзишиашро бас кардааст, дуруст? Бас кард. Сабаб чӣ шуд? Сабабаш коронавирус 2019 сол, 1 сол бемашқ, баъд ягон кор кардан дар кор, барои зиндагонӣ пеш бурдан, барои ҳамин кораша иваз кард. Бокс камакак дуртар шуд. Фаҳмо. Устод, аз миёни ҳамон шогирдони зиёде ки шумо тайёр кардаед, буданд нафароне ки истеъдоди воқеан баланду калон доштанд, аммо дар бокс муваффақ нагардиданд. Буданд чунин шахсиятҳо? Буданд. Ё доред онҳоро ва чӣ сабаб шуд? Сабабашон ҳамон вақт на машқҳои дастаҷамӣ, на мусобиқаҳои байналмилалӣ. Барои варзишгар чӣ дар кор? Якум
машқҳои дастаҷамӣ. одамое ки зиёдтар ҷамъ мешаванд, якбора ҳамашон машқ мекунанд, баъд дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок мекунанд. баъд натиҷа метавонанд нишон додан. солҳои пештар чунин шароитҳо набуд ҷое ки Набуд, медонем. кам. Барои чӣ? Барои он ки мо бисёртар аз тарафи кумитаи ҷавонон ва варзиш мерафтем. ҳозир соз шуд ки Федератсияи бокси ҷумҳурии Тоҷикистон кор ба даромад. ҳама мусобиқое ки ҳозир дар пахлӯи Тоҷикистон иштирок мекунанд, федератсия равон карда истодааст. фаҳмо. агар дар фарҷом як суоле бидиҳам ки ба назари шумо беҳтарин мушзани Тоҷикистон дар даврони истиқлолият кист? чӣ ҷавоб мегардонед? Истиқлолият, так. Мавзуна Чореева. Да. Потому что медали ҷаҳон дорад, медали олимпӣ дорад. Да. ва мушзани дӯстдоштаи шумо дар тамоми дунё, шояд дар ҷавониятон кадоме сахт писанд буд ё то ба ҳозир касеро меписандед? Вячеслав Лемишев буд чемпиони олимпӣ дар 1972 сол. Так. аз Валерий мушзани касбӣ чӣ? Пенченко. Барои чӣ ман инҳоро ҳозир вай карда истодам? Классикаи бокс. Мактаби бокс. мушзанони муосир чандон писанд нестанд? ҳозир бокс дигар хел шудагӣ. Бисёртар ҷанг. Техника, тактика паст шудагӣ. магар Тайсон техникаи баланд надошт? Не, вай техникаи худаша дошт. Мушзани бақувват. Панчер. як суол дигар аз ҳамин ҷо ба миён меояд. чаро тоҷикони мо панчер бениҳоят кам доранд? ҳозир панчер не дорем дуруни Тоҷикистонда. Дорем. не нафаре ки дар сатҳи байналмилалӣ баромад карда тавонад ва ҳамчун панчер муаррифӣ шавад. барои тамошобинон мефаҳмонем ки панчер нафаре аст ки бо як зарба метавонад рақибро ба нокаут фиристонад. одатан рақибатҳои худро бо нокаут ҳозир мефаҳмонам. Значит, боксёрои панчер чиста панчер мегӯянд. Фақат нокаут мезадагӣ. сирф панчер. Ино то финал наметавонанд. Наметавонанд рафтанд. Барои чӣ? Барои финал биромадан дар чемпионатҳои ҷаҳон, дар бозиҳои олимпӣ, Осиё, Европа 4-5 маротиба биромадан дар кор. баъди якум, баъди дуюм бой қувва намемонад дигар. не, қувва мемонад, но наметавонад ҳамон нокаутирующий удара задан. Барои чӣ? Барои он ки боксёр игровик ҳаст. боксёр силовик, темповик, ҳамин хел боксёрҳо ҳастанд. фреб карда мегарданд, ҳамон дасташа ҳаво мепартояд, монда мешавад, и бой метиҳад. фаҳмо. моро бо эҳтимоли зиёд кӯдакону наврасони зиёд ҳам тамошо хоҳанд кард. варзишгароне ки навкор ҳастанд, нафароне ки шавқу рағбат ба бокс доранд, метавонанд омада дар толори шумо машқ кунанд ё танҳо шумо бо варзишгароне кор мекунед ки аллакай дар сатҳи муайян ҳастанд? дарк шудагӣ. ҳар як кас ки хоҳад омада машқ кардан, дари мок шудагӣ ба ҳар як кас. Фақат баъди медасмотр. ҳатман. ҳатман. устод, ташаккури зиёд барои як суҳбати бисёр ошкоро, самимӣ. ман боварӣ комил дорам ки зери роҳбарии шумо ҳатман дар бозиҳои олимпӣ ё Париж ё бозиҳои олимпии оянда мо соҳиби медал мегардем ва пас аз мавзунатчорӣ ва пайдо мегардад шогирди дигари устод Мирзо Шамсиев ки ба Тоҷикистон медали олимпӣ меорад. тамошобини азиз, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии сирри ногуфта ба анҷом мерасад. хотиррасон мешавем ки меҳмони барномаи мо буданд Мирзо Шамсиев, устоди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба бокс. мо бо шумо хайрхуш мекунем ва давом медиҳем ҷустуҷӯи чеҳраҳои шинохта ва ҷолиб аз соҳаи варзиши кишварро. хайр.